Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст? Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда, барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷӣ Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: +7 926 319 59 60. الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اولا همه شما را، پدرای زدمن، برادرای مهربان، به این روز سید الایام تبریک و تهنیت میگویم و یک جایه با شما دعا میکنیم: اللهم طهر قلوبنا واستر عیوبنا واشفی مرضانا. پروردگارا، دلهای ما را از کینه و از حسد خالی بگردان. پروردگارا، عیبهای ما را در دنیا و در آخرت پرده پوش بگردان. پروردگارا، بیماری های ما در شفای کامل، شفای عاجل نصیب بگردان. و خدایا، برادرایی که امروز از تنگی زندگی قرضدار شدند، خدایا قرضهای آنها را کنده بگردان. و خدایا، این جمعیت ما که از راههای دور و نزدیک به این خانه تو آمدند، عبادتهاشون خدایا به درگاهت مقبول بگردان. مرادها و مطلوبهای نیکی که در دل دارند، خدایا برآورده خیر بگردان. اللهم اعنا على ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. چگونه ای که جمعه پیشین که موعظه های ما و شما پیوسته به حیات حضرت ابراهیم وابسته بود، شکر الهی که مختصرا که خبر داده باشیم، یعنی آگاه شدیم. و چندین جمعه که سوالهای خیلی زیاد در نزد ما ارسال شده است، میخواهیم که البته جواب آنها را به شما بگردانیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظیم. این آیتی که تلاوت کردیم از پاره 30 قرآن است که عبارت از 5 آیت است و در مکه مکرمه به اتفاق جمیع مفسران نازل شده است. و آغاز سخنم ما از این سوره مبارکه فیل، به نام فیل مشهور است، آغاز کردیم، زیرا نزد من یک مکتوبی هست که یک برادر 4 بار شد که از ما تکلیف دارد یکی سوره مسد، یکی سوره همین فیل را برای ما تحلیل کنید. البته مادامی که وقتی ما و شما قلیل است، Ман мухтасаран ба ин сурае ки алҳол хондам ба шумо қисса мекунам, ки чаро ин сура ба номи фил машҳур шуд. Подшоҳи Ҳабаш Наҷошӣ буд, ки дар Яман як волиеро интихоб кард, як сардореро дар Яман интихоб кард ба номи Абраҳа ибни Сабоҳи Ашрам. Ин Абраҳа дар дини насроният буд ва бисёр майл дошт, ки Маккаи Мукаррамаро тасарруф кунад ва дар зери фармони худ қарор диҳад ва Шомро ҳам дар зери тасарруфи худ қарор диҳад, ва хеле аскари калонам дошт ва рӯз ба рӯз нигоҳ мекард, ки тамоми мардум, ҳоҷиё ба сӯи Маккаи Мукаррама сафар мекунанд, хонаи Каъбаро рафта зиёрат мекунанд. Дар дили ин Абраҳа як рашк ва ҳасади зиёд пайдо шуд, ки чаро мардум ба сӯи Маккаи Мукаррама, ба як хонае ки аз санг иборат аст, мераванд, вайро зиёрат мекунанд. Ман аз ин хона дида зеботарша тайёр мекунам. Ва дар шаҳри Яман як калисое тайёр кард. Муфассирои Қуръон мегӯянд, ки бисёр сангҳои қиматбаҳо дошт ва тамоми мардумро даъват кард, ки марҳамат, ибодатгоҳ аз имрӯз эътиборан дар шаҳри Яман. Чӣ медонад, ки ин фармони Худост? Чӣ медонад, ки дар ин хонаи Каъба чӣ ҳикмат аст? Вақте мардума даъват мекард, ҳеҷ мардум майл ба сӯи калисои ӯ надоштанд. Ва дар пеши худ як қасде гузошт, ки агар хонаи Каъбаро вайрон кунам, ҳар оина мардум ба сӯи калисо, ба сӯи ин хонае ки ман бунёд кардам, ба сӯи ин руҷӯъ мекунанд. Ва бояд ки бо ин нияти худ бирасад. Чикор кард? 60 000 аскар ҷамъ кард бо ҳамроҳии 13 фил, ки сардори ин филҳо ба номи Маҳмуд ном дошт. Ин филҳо, ба истилоҳи имрӯза гӯем, ҳамин чӣ гунае ки танкҳо имрӯз хонаҳоро хароб мекунанд, роҳҳоро хароб мекунанд, ин филҳо мисли ҳамин танкҳо буданд, ки вақте ки сардорҳои онҳо амр мекард, ки фалон ҷоро поймол кун, ин фил ӯро итоат мекард. Абраҳа 13 фили дигарро пешпеш ва 60 000 аскар аз пас ба Маккаи Мукаррама сафар карданд. Вақте ки ба яке аз қишлоқҳои наздики Маккаи Мукаррама расид, дар ҳол нигоҳ кард, чӯпонҳо ҳама молҳои мардуми Маккаро вонӣ мекарданд. Молҳоро ҳамаро дар зери тасарруфи худ даровард ва як намояндаро Абраҳа ба Маккаи Мукаррама равон кард, ки ашрофи Маккаро, сардори Маккаро назди ман даъват кунед. Ва дар он замонҳо, мега, дар Маккаи Мукаррама сардори арабҳо ин бобои пайғамбар Абдулмутталиб буд, ки дар вақте ки ҳамин Абраҳа, мегӯяд, атрофи ҳамон Маккаро ишғол карда буду молҳоро дар зери тасарруф дароварда буд, 200 уштури ҳамин Абдулмутталибро ҳам дар зери тасарруфи худ даровард, ки чӯпони Абдулмутталиб ба Абдулмутталиб хабар дод, ки Абраҳа молҳои тура, гӯсфандҳову шутурҳои тура аз худ кард. Омад намояндаи Абраҳа назди ин Абдулмутталиб ва аз аскару аз нияти Абраҳа ба Абдулмутталиб хабар доданд. Абдулмутталиб гуфт: «Ман қуввати ҷанги бо Абраҳа надорам ва мо як мардуми хеле кӯчаке ҳастем, ва ҳар коре ки мехоҳад кардан гирад, зеро ки мо дигар тавоноиву қудрат дар мо вуҷуд надорад». Ва ӯро талаб карданд, ки назди Абраҳа мерим. Омад, мегӯяд, ба назди Абраҳа. Мухтасаран қиссара ман барои шумо мерасонам, зеро саволҳоро ҷавоб гуфтан дар кор. Вақте Абраҳа омад, мегӯяд, нигоҳ кардам, хеле як ҷавони бо тануманде буд Абраҳа. ва бисёр соҳиби кулоҳу соҳиби тахту. Ва мегӯяд, аз Абдулмутталиб пурсид: «Чӣ мегӯӣ?» Гуфт: «Ман нияти куштани мардуми Макка надорам, балки фақат нияти ман ин аст, ки ҳамин хонаи Каъбаро вайрон кунам». Абдулмутталиб гуфт: «Ман, гуфт, ба ту як ниёз дорам, як сухане дорам». Гуфт: «Чӣ сухан дорӣ?» Гуфт: «Нафарҳои ту, гуфт, 200 уштури маро гирифтанд. Ман аз ту талаб дорам, ки ҳамон 200 уштури маро пас бигардон». Абраҳа гуфт: «Аҷиб марде будаӣ! Ман хонаеро вайрон мекунам, ки дини бобову падари туст, ибодатгоҳи туст, ту бошӣ, аз уштур савол мекунӣ». Абдулмутталиб, бобои пайғамбар, чӣ гуфт? Гуфт: «Қасам ба Худои ҳамон хонаи Каъба, ки ман соҳиби уштур ҳастам. Ин Каъба ба худаш соҳиб дорад. Агар бихоҳад, хонаи худша посбонӣ кунад, агар бихоҳад, хонаи худша аз дасти ту наҷот диҳад. Ман ба сари уштури худ омадам». Абраҳа ҳайрат дамонданд ва Абраҳа мегӯяд, ба ин Абдулмутталиб хабар дод, ки ман боварӣ дорам, ки Худованд туро намегузорад, ки хонаи ин халили худаш Иброҳимро ту вайрон кунӣ. Ва Абдулмутталиб пас гаштанд, пас гашта омаданд, мардуми Маккара даъват карданд: «Суҳбат да гап назанед». Вақте ки омад Макка, назди хонаи Каъба, қабилаша файрод кард ва гуфт, ки имрӯз Абраҳа беруни Макка қарор дорад, бо 60 000 аскар ва 13 фил омадагӣ, бояд ки хонаи Каъбаро вайрон кунанд. Ҳамагӣ назди хонаи Каъба меравем ва аз Худои худ зораву тавалло мекунем, ки Худованд мадад кунад, ки ин хонаи Каъбаро ин душмани дин, ин душмани хонаи Каъба вайрон накунад. Як ҷоя омаданд, мегӯяд, даст дар ҳамон дарвозаҳои Каъба заданд, гирьяву таваллову зорӣ карданд, ки Худоё, соҳиби ин хона худат ҳастӣ, ин хонаро нагузор, ки ин Абраҳа вайрон кунад. Як ҷоя дуо карданд, мегӯ, ҳамагӣ ба сӯи кӯҳ баромаданд ва гуфтанд, ки мо зери пои ин аскарҳои Абраҳа қарор нагирем. Болои кӯҳ баромаданд ва фармон шуд ба Абраҳа, ки ҳуҷум ба сӯи хонаи Каъба. Наздик омаданд, ба ногаҳ ҳамон филе, ки пешпеш мерафт, ба номи Маҳмуд буд, ҳамин наздикии хонаи Каъба дар расиданда, мегӯяд, ки зонуҳои худша қатъ кард, ки дар замин нишаст. Худованд ҳайвона идрок дод. Ҳайвон мефаҳмад, лекин инсон намефаҳмад. Ҳамон Маҳмуд, ҳамон фили барҷаста, ба зонуҳо зад, мегӯяд, дигар ҳар чӣ ки қамчинкориш мекунанд, аз ҷои худ намехезад. Вақте вайра аз ҷош мехезонанду, яъне чеҳраи ӯ фила ба тарафи пас мегардонанд, мегӯяд, ба сӯи пас медавад, лекин ба сӯи хонаи Каъба дигар ҳаракат намекунад. Ҳамин замон буд, мегӯяд Абдулмутталиб, ки аз боло нигоҳ кардем, як тариқи ҳамин паррандаҳои сиёҳе, ки дар он мулки мо вуҷуд надошт, мегӯяд, ҳамонҳо дар осмон яке сиёҳӣ пайдо шуд. Муфассирои Қуръон мегӯянд, ки ҳар кадоми ин се санге дошт: ду санг дар поҳо, як санг дар ҳамун нули худшон доштанд, ва дар ҳар як санге номи аскари Абраҳа нависонда буд, ки инҳоро Худованд дар Қуръон чӣ мегӯяд? Мегӯяд: ترميهم بحجارة من سجيل. Ино сиҷҷил буданд. Мегӯяд, ин лое буд, ки дар пойҳои ҳамин паррандаҳо, ки дар дӯзах пухта шуда буданд, ва ҳар кадом инҳо бениҳоят гарме буд, ки вақте ки Абдулмутталиб мегӯяд, ин паррандаҳоро мо дидем, болои ин аскари Абраҳа қарор гирифт ва аз ҳаво, мегӯяд, мисле ки самолёт ҳамон бомбаҳои худша мепартояд, мега, ҳавола мекард. Ҳар як тир ба нишони худаш, ба соҳиби худаш мерасид. Замоне ки, мега, мерасид, ҳамон замон нигоҳ мекардем, ки ҳар як узв ҷидо ҷидо мешуданд ва гӯштҳо, мега, аз бадан чӣ кор мекард? Ҷидо мешуд. Ин ҳолата дидем, ҳамагӣ ба сӯи Худои худ чӣ кор кардем? Ба сӯи Худои худ гаштем ва гуфтем, ки Худоё, ту қодир ҳастӣ, ту тавоно ҳастӣ. این الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، ای محمد آیا ندیدی و ندانستی که خدای تو با این عسکر فیلها چی معامله کرد؟ اینا میگد مفسرهای قرآن میگد که روز تولد پیغمبر بود. اینم یک معجزه پیغمبر بود. همین واقعه 40 سال پیش از بعثت پیغمبر بود، یعنی روز تولدش. روز تولدش ابرهه به مکه مکرمه چیکار کرده بود؟ هجوم کرده بود. الم یجعل کیدهم فی تضلیل، آیا ندیدی محمد که ما این دام و این حیله و این نیرنگ که آنها کشیده بودند آنها را ما برباد دادیم. الم یجعل کیدهم فی تضلیل ترمیهم بحجارت من سجیل، اینها را ما سنگباران کردیم با سنگهای سجیل. فجعلهم كعصف مأکول، بس گردانیدیم اینها را. عصف گفته چی را میگن؟ کاهی که خایده شده است. مفسران میگن که وقتی که حیوان نخشار میکند و از لبهاش همون خوراک خایدگیش میغلطد، همین عسکر ابرهه را خداوند به همون کاهایی که خایده شده بود به همون مبدل گردانید. البته خدای ما و شما به همه قادر است. وقتی که اگر اذیت مسلمان از حد که گذشت، خدای مهربان به داد مسلمان میرسد. هر کی با شمع خدا سازد پفو، شمع کی میرد بسوزد پوز او. البته هر کسی که به مقابل این شمع با این اسلام با این قرآن میخواهد که مبارزه برد، البته شمع او دائم در گران نیست. چراغ ظلم ظالم تا دم مردن نمیسوزد. چراغ ظلم ظالم تا دم مردن نمیسوزد. اگر سوزد شب سوزد، شب دیگر نمیسوزد. این ظالم قاعدش همین است. هجومش یک روز نصرت دارد، 2 روز، 3 روز، عاقبت البته به البته در چای کندگیش این دشمن خودش گرفتار میشه. و در اینجا برادر باز از ما سوال کردن که درباره قصه های حضرت ابو حنیفه حکایت کنیم. انشاءالله اینم در اراده ما هست که درباره حضرت ابو حنیفه نعمان ابن ثابت که همه ما و شما الحمدلله پیرو مذهب ابو حنیفه هستیم و هزارها بار شکر به سوی خدا هم میکنیم که چنین امام پاک و پاک طینت را ما صاحب شدیم. از این خاطر در باب این حضرت هم یک روز اختیار میکنم، گپ میزنیم. لیکن از همه شما دادرای عزیز، پدرای مهربان خواهش میکنم که در مذهب ابو حنیفه خیلی هوشیار باشیم. مذهبی هست که دنیای را اعتبار میکنه. اکثریت دنیای عالم همه پیرو مذهب ابو حنیفه هستند. مذهبی هست که هیچ خلل و هیچ خطای در او وجود ندارد. همه شما را باوری میکنم آن چیزی که ما و شما از مسئله های کدام مسئله ای که نباشد، از عبادت است، غیر عبادت است، ما و شما رفتار میکنیم، همه اینها 100% حق هستند، هیچ جای غلطی ندارد. بعضی از برادرای ما و شما میگویند بعضی حدیث هایی که ابو حنیفه انتخاب کردن ضعیف هستند. خود همو برادرها خودشان ضعیف هستند. ابو حنیفه هیچ وقت ضعیف نیست. اگر یک عادی ترین ذره عبادت ابو حنیفه را ما و شما به جا بیاریم، باور که به سوی خدا باید شکر کردن در کار. حضرتان نه حلقی حرام داشتن، نه شکمی حرام داشتن، نه مثل ما و شما 3 بار در یک روز خدایی میخوردن، بلکه همه وقت در روی عبادت بودن، دائما در یاد خدا بودن. السلام علیکم داملای محترم، درود و رحمت خدا بر شما باد. من از 35 کیلومتر راه دور به این مسجد شما می آیم و شما را بسیار دوست می دارم. یک سوال دارم. میگویند که کور دشمن خداست و کر دوست خداست. آیا اینها را خدا خودش کور و کر نکرده است؟ البته در مقال ما و شما هست که کور دشمن خداست و کر دوست خداست، لیکن این را ما و شما میتونیم از سوره انفال، خدا میگد استعیذ بالله ان شر الدواب عند الله الصم البکم الذین لا یعقلون. به درستی این که بدترین شما، بدترین جنبنده در روی زمین کیست؟ کوران و کران و گنگان هستند. Кӯрҳо, гунгҳо, карон инҳо душмани Худо ҳастанд. Ҳатто дар сураи дигар чӣ мегӯяд? Дар сураи Аъроф ояти 179 мегӯяд: улаика кал-анъом бал ҳум азаллу улаика ҳумул ғофилун. Ин кӯрҳо, ин гунгҳо, ин карон аз ҳайвон ҳам дида пасттар ҳастанд. Инҳо тоифаи ғофилҳо ҳастанд. Лекин мақсад аз ин кӯру кару гунге ки дар байни мо ва шумо зиндагӣ мекунанд, инҳо нестанд. Кӯрон касоне ҳастанд ки ҳақиқатро мебинанд ва пайрав намешаванд. Гунгҳо касоне ҳастанд ки ҳақиқатро медонанд ва намегӯянд. Карон касоне ҳастанд ки мавъиза барои онҳо шунидан хеле мушкил аст, гапи ҳақро шунидан намехоҳанд. Инҳо карон ҳастанд. Ҳар касе ки агар як амали носавоба мебинад, чӣ гуна пайғамбар гуфтанд: иза раъа минкум мункаран фалюғайир бияди фаин лам ястатиъ фабилисани фаин лам ястатиъ фабиқалбиҳи ва золика азъафу лимон. Кадом шумо агар як кори номашрӯъро мебинед, як кори носавоба мебинед, дар хонадонтон мисол мебинед як корҳои ҳаром дар болои дастархонҳо, чизҳои ҳарома ки мебинед, бо дастҳотон тағйир битен, ин замон шумо бино ҳастед. Шумо ин замон кӯр нестед. Вақте шумо чизи ҳарома мебинед, кори ҳарома мебинед, лекин чашм мепӯшед, мегӯед эй хайр, худаш ҷавобша мегӯяд, ин ҳолат дар шумо кӯрон ҳастед. Ё ин ки шунидани амри маъруф ва наҳи мункар барои баъзе аз бародарҳо агар дилхарош бошанд, онҳо карон ҳастанд. Ва агар баъзе инсонҳое ки ҳақиқата намегӯянд, онҳо гунгҳо ҳастанд. Инҳоро Худо чӣ гуфт? Улаика кал-анъом, инҳо ҳайвон ҳастанд. Бал ҳум азаллу, ҳайвонам хубтар аст, гуфт Худо, аз ҳайвонам дида пасттар ҳастанд. Инҳо карҳо ва гунгҳо ва кӯрон. Матлаб аз ин аст, на ин кӯрҳои модарзод ва на ин ки ба сабаби беморӣ мо ва шумо кар мешем, гунг мешем ва дигар касалода мубтало мешем. Инҳо дар назди Худо ҳеҷ душманӣ ҳам надоранд. Инҳо баръакс дар назди Худо агар обид бошанд, ибодаткунанда бошанд, савобҳои ҷазила соҳиб мегарданд. Ассалому алайкум домулло, ки фахри мо ҳастед. Дар бораи одамҳое ки дилозор ҳастанд, суханҳои сахту дурушт мегӯянд, бисёртар сухан гӯед. Оё ислом чӣ мегӯяд? Исломи мо ва шумо, пайғамбари Худо ҳадисҳое ки Тирмизӣ ривоят карданд, ки аз номи Абу Ҳурайра ҳаст, мегӯяд: акмалу лмуъминина имонан аҳсануҳум хулуқан ва хиёрукум хиёрукум линнисоиҳим. Мукаммалтарини шумо аз рӯи имон кист? Ҳамон касе ки феъли хуб дорад, гуфтори хуб дорад, рафтори хуб дорад. Ина гуфтанд пайғамбари Худо: беҳтарини шумо дар байни шумо ба ҳисоб меравад на одаме ки забони дурушт дорад, на одаме ки дилозор аст. Дар дигар ҳадис ки ровӣ инам Абу Ҳурайра аст, пайғамбари Худо мегӯяд: инна алмуъмина ла юдрику биҳусни хулуқи дараҷата соими алқоим. Касе ки агар феъли хуб дорад, гуфтори хуб дорад, дар назди Худованд ҳар рӯз нависонда мешавад аҷри киро, савоби киро? Касе ки рӯз рӯзадор асту шаб то ба рӯз намоз мехонад. Касе ки рӯз рӯзадору шаб то ба рӯз намоз мехонад, чанд қадар савоба ӯ ноил мегардад? Ана ҳамон миқдор савоба Худованд дар номаи аъмоли он инсоне ки феъли хуб дорад, гуфтори хуб дорад, Худованд китобат мекунад. Ҳар кас ки дили бандаи ношод кунад, шоир мегӯяд, ҳар кас ки дили бандаи ношод кунад, ҷабру ситаму ҷафову бедод кунад. Агар одаме ки дили як бародарро ношод мекунад, ҷабр мекунад, ҷафо мекунад, инҳоро шоир мукофотша чӣ гуфтанд? Дар ҳолати маргу вақти ҷон кандани худ бо дарду азоб доду фарёд кунад. Касе ки ҳолати марг меояд болош, ҳолати дард болош меояд, ин рӯзҳое ки барои озори мардум ҷудо карда буд, ин соату ин рӯзҳоро дар назди Худо ҷавоб мегӯяд, дод мегӯяд, фарёд мезанад. Дарди ӯ боз чанд мешавад? Ду чанду се чанд боз зиёдтар мегардад. Касе ки дар дунё агар яъне ҳамин феъли дилозориро дошта бошад. Саъдия мегӯяд: дил ба даст овар, ки ҳаҷҷи акбар аст, аз ҳазорон Каъба як дил беҳтар аст. Дил гузаргоҳи Ҷалили Акбар аст, Каъба бунёди Халили Озар аст. Он Каъбаро Ҳазрати Иброҳим тайёр карданд, лекин дил гузаргоҳи Ҷалили Акбар аст. Ин дил ҷои нишастгоҳи Худои мо шумост. Дили инсонҳоро бояд мо шумо ба даст бигирем, коре кунем то ҳадди имкон. Бояд ки бисёри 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 дашномҳо ва дигар қабоҳата мо шумо таҳаммул кунем, дарҳол ғазабнок нашем, дарҳол ҷавоби ӯро нагардонем. Зеро пайғамбари Худо гуфтанд: бадтарини шумо касе ҳаст, ки тез ғазабнок мешаваду дер ғазабаш меравад. Ин бадтарини шумо ҳастед. Ассалому алайкум, ҳоҷи домло. Тамоми хонаводаҳоямон шуморо дӯст медоранд ва кассетаҳои шуморо ҳар ҷумъа гӯш мекунанд ва интизорӣ мекашанд. Ман як савол дорам. Оилаи ман намозхон аст ва дар бозор савдогар аст ва худ низ дар идораи давлатӣ кор мекунам ва як хоҳарам низ коргар аст. Домло, ислом барои кор кардани зан чӣ мефармояд? Хоҳиш мекунам. Яъне ислом муқобил нест, ки хоҳару занҳои мо ва шумо кор накунанд, балки аввалан чизе ки ман барои шумо хабар медиҳам, хоҳари мо ва шумо нафақаи ӯ дар гардани падару модар аст, дар гардани падар аст, то вақте ки ба шавҳар мебарояд, ва занҳои мо ва шуморо нафақааш дар гардани мо ва шумост то вақте ки агар талоқ мехӯранд, аз то ҳатто дар идда ҳам бошанд, агар нафақашон дар гардани мо ва шумост. Аз ин хотир агар эҳтиёҷ ба сӯи мисол кор кардан надошта бошанд, ҳоҷат нест. Агар дасти расо бошад, шароитҳо бошад, майлаш боке надорад. Лекин агар яъне илоҷ набошад, мисле ки имрӯз беморхонаҳо эҳтиёҷ ба сӯи занҳо дорад, ки мо шумо занҳоро мебарем, намеёбем як мисол занеро, ки ҳамон зани мо шуморо табобат кунад. Дили мо шумо ба сӯи мардҳо дур меравад. Агар бошад ҳам занҳое ки мисол мусалмоне, ки намозхону худотарсе, ки агар боз дар ҳамин беморхонаҳо кор кунанд, ин албатта зарурӣ аст. Он зана аз хона нишастан дар ҳамон беморхона кор карданаш зарур аст. Лекин исломи мо шумо талаб мекунад, ки ҳамон занҳое ки ба сӯи бозор мераванд ё ба сӯи кор мераванд, сатри исломиро бояд ки риоя кунанд. Бояд дар кӯча бо гапҳои бо мардҳои бегонаву назар кардан ба сӯи мардҳои бегона да ислом онҳоро манъ мекунад. Агар ин шартҳоро занҳо ба ҷо биёранд, ҳар оина барои онҳо чӣ дар бозор нишастан, чӣ дар корхона кор кардан, ин боке надорад, бо шарте ки ҳамон занҳо холӣ аз ҳамин гапҳои бо номаҳрамҳову бесатру ва дигар ҳолатҳо қатъи агар аз хона берун нашавад.